Саҳари ханда қати буда суби ғазаб шид майли пеши сомонӣ хай ушав пашти мактабчи қичоғда бисетка медонам тира бесид кад мана казат кадам уера ки тира лезид кад аз зангои телефони машғулидам бадимчи рӯзи якм ку майли рӯзи сиви якмчи шафёри дибекай майтафон минуси репай фикри ти ишор като пешта рали дуплета соқида майхона дид нӯшидана талха кафшид ба ёди ҷони ҷигарем ки сухта ҳаёто шайф шид идибек разбор кадестай қатим ки бас кунам очхема бас кунам се туза нагла пас кунам у аввал нағзди дозиро нос кун қаркин шид аввал мегирифтела байгу докодум бадим шид ҳаваси хидму ура намехрами доф дига просто охирон доф мерам пешаш барои дидан ма гуфтам бе ту ҳиҷ ҷо намеравам як қадам э одам таги домат карах шишта ях кадам ма беҳуда нағз дидам орзуи бах кадам ай пашти нокасе и қадар сарфи вақт кадам ма гуфтам бе ту ҳиҷ ҷо намеравам як қадам э одам таги домат карах шишта ях кадам ма беҳуда нағз дидам орзуи бах кадам ай пашти нокасе и қадар сарфи вақт кадам бишини тоқат кунӣ мефаҳмӣ шай фикрои хомӯш мефаҳмӣ ки бидани ура таи телефонаш мефаҳмӣ хиёнатоша мефаҳмӣ харидороша ҳар як гапои назадава ҳар як короша да телаш ё брои ӯ ба диганон сахранитай мардакҷонавистай касе гирифтай духтарита аммо просто таксием ё ӯ да ягон кентем ё киҷонавистай ё неизвестни абонентем ай пишти кӯи қоф коф ё фрал меҳра неки усоф далофтай мери дунё серай этилои ма борони суму тилот кадан дароварданат бозор чен кадан килот кадан барои тай тирезат шиштанда як увар надорам аз сар додам твори ҷони ҷигар надорам саҳари ханда қати бидай ма суби ғазаб шид майли пеши сомонӣ хаюшав пишти мактабчи ма гуфтам бе ту ҳиҷ ҷо намеравам як қадам э одам таги домат карах шишта ях кадам ма беҳуда нағз дидам орзуи бах кадам ай пашти нокасе и қадар сарфи вақт кадам ма гуфтам бе ту ҳиҷ ҷо намеравам як қадам э одам таги домат карах шишта ях кадам ма беҳуда нағз дидам орзуи бах кадам ай пашти нокасе и қадар сарфи вақт кадам